ана бинед дар ҳад яъне вақте ки суханро ба оҳанг яъне шеърро ба оҳанг медаронанд вақте ки месаронанд барои инсоният як ҳаловат мебахшад лекин мегӯянд оби равон бехасу хошок нест одамият зиёд беҳунар пок нест баъзе беморҳое мешаванд ки онҳо як беморие ҳастанд ки шифоёбанда аст имрӯз техника яъне тараққиёт медитсина микрохирургия бисёр тараққӣ кардааст як деҳада як бачак як касал доштааст ҳамин доим гап мезада шток мекашидааст ягон меҳмон мемода меҳмон марҳамат хушомаде нури дида тоҷи сар чои гарм чои хунук ҷои мулоим болиш курпача дар сархон шумода ҳам меҳмоно ки мешуниданд сухана қар када мерафтиянд қар када мерафтиянд тамоми ҳамон бачаҳои деҳа ҷамъ шудиянд гуфтиянд ин хел намешавад кадом меҳмоне мебиёд аз ҳамин минтақаи мо хафа шуда меравад о ту рафта муолиҷа карда биё маблағи бисёро ҷамъ кардем гуфтем рав ҳозир микрохирургия ҳастай яъне одамҳо биле тамом худошона зоҳиран иваз карда истон лавошона гӯшошона бинишона калта карда истона гӯшошона дароз майда карда туям рафта забонта соз карда биё пули бисёра метиҳанд рост мегира мера назди духтур медро назди духтур медро мега рафиқ духтур мая касал дорам вақти гап занида хел камкам шток мекашам илтимос агар ягон дору дошта бошед навишта мада тие хурда саломат шуда равм маро бачаҳо дар деҳа интизор ҳартанд илтимос духтурам хел нигоҳ кара хели касала ман дорам одамзод ҳар хел мешавад ту хафа нашав ай хели касал мекараги ман дору менависам метиюм саҳар бега баъди обед пеши обед вақти хоб дури хоб мехӯри хӯроки мехӯри рагашти мехӯри марҳамат мана гир раҳмат навишаҷоти духтура ки гирифти гижумели яъне дорухона навишаҷоти духтура гирифтааст оҳиста рафтааст яъне дорухона дуромадааст дорухона ҳамин варақая дароз кардааст касали худаш майлу касали духтурам часпидай гаштай тарафи дорухӯрӯш мебахшед ман пеши духтури омад касали ман гузашт агар ҳамин доруа дошта боше ман тие хурда ром мана бачаҳо интизор ҳастанд вай дорухӯрӯш нигоҳ кара гуфта хеле дорум хафа нашав ҳеҷ гап надора одамҳо ҳар хел мешаванд дору озиман мегир як халта доруа гирифта додааст рафта якҷо пинҳон шуда 10 рӯз доруе хӯрда ба умеди саломатӣ рост тарафи деҳа пешвоз гирифтиянд ҳама якҷоя касал дар байн гуфтиянд саломатиё чӣ хел саломатӣ гуфта пеш нағз